Салом дӯстони азиз, пеш аз тамошои видео шумо дар як каналро тавсия мекунам. Инам канал влог Закия Равшан Силфидист. Дар инҷа шумо метавонед нарх-навои ҳамаи техникаро дар ҳудуди Россия бинед. Любой техника. Ссилка канала мемонам дар поёни видео дар якум комментария. Ва шумо метавонед ки чӣ кунед, хутондроен дигар видеошоам бинед. Ҳамаш дар нархи навои наиҷадаоҷи агар нархи навои мисарубка боша, дигар видеош дар нархи навои дигар техникаҳо ҳаста. Стиралка, телевизор, ҳама чия нархи навош ҳаста. Ина нигоҳ кунед, бо миксерҳо ҳастанд дар инҷа. Хулоса ссилка дар комментария мемонам, бутрои подписатсия кунед. полни нархи чизе ки мефортона, ай холодильник то майда чайдар ҳамаи чия мефаҳмед. тамошобино инаиҷа ҳолям коробкаи пишак мо мондагиай намедонам як ҳафта шуд. Мо тамоман ҳоли надем ва пишакчоро хеле дар дастумон қаптагӣ нестем. Ай ҳамун коробкаам берин ҳоли ҳеҷ кадомаш набромадай ва ҳеҷ кай кӯдакоам намераванд намеқапа, мегем хучон ба ходи хучон ба биброянд. ина овқоташо чаш хурд дромад пешон. инҷа хоначаи дилафрӯзшонай ба ҳами дилафрӯзшон хов мераванд. кӯдакои майда уқа намедроянд ки ёро чақа шаванд. акаш дард мекунем кай ё калон мешаванд. ва наиҷа келини ман омад, ма монтаж книги омадам, да хомӯшӣ дромадам ва да канали да страницаи инстаграм конкурс рафтисе 10,000 приз гавзан манижа 10,000 сомон се ҷо. якум ҷо 5,000 сомон, дуюм ҷо 3,000 сомон, сеюм ҷо 2,000 сомон. чикор кардан дар кор? Просто подписаться кардан дар кор. 50 одамакда 50 одам подписаться кардан дар кор. Видеода лайк модан дар кор, баъд комментария нависдан дар кор. троим подписчикои ман иштирок кунед дар инстаграм конкурсош, яке бурд метунед шумо имина. салом дӯстони азиз, 23 март намедонам қадам круглый кадоми тухмор дар дриави андохтум ки интерес мешава исфанҷор қати равшан бихӯрам. хеле фигураи дилча хардам дар кори ягон смайликча додувой саҳар қати как всегда. як рӯзи боронӣ ҳами сари ама хеле офтобак буд намёд та як кирта овардам. ака гуфтам тамошо мебарамшон рӯз чанд рӯз ваъда додам ба навбат хонаи биби набармегам. ана ма чӣ кардам, хонаи биби либосошо ҷамъ карда буд мерем. гуфтам ака мега хонаи биби набар, ман либосомо нагирифтам. ана ки омадем шамола мебинӣ дар саховат растем, раҳмоналиро занг задем ки шамола чӣ хеле кунем хабре наи бургиздаждат кунем миём агана қад ман инҷа видео бояд сиёмка мекардем. ба ина бо аброд наомадем, аброд на хона мебарам наамон 20 минути биромадагем рост ҳамиҷа омадем бо аброд на хона.
тамошобино ана хеле чизкейк омадай инстаграм страницаи соро свит чинчи короче бамазача тофтистайки гӯш кунеда и 60 сомона неки а 1 кило зиёдай ва бойнаи хеле меренгиви ё мерингиви рулет ва хеле ягон бор мерингиви рулет заказ кардаги нест инаи где-то 1 кило зиёта ирам 60 сомон боз кремша бинем чӣ хеле боша короче мо ира халдинда мемоне чизкейка мехрем фармар нул назан улиам бе неҷа хушум метофта ҷа зарди безе метофта хай короче инам хеле зин мечашем тамошобино бегаҳи дайра бини қадареза кадаме бегаҳи да май қаҳак самбуса қати зелен ва фарши мирғӣ каданим намедонам чӣ меша не самбуса кадани нестем барои фигураша хушрӯ кардан наметонам ягон чи нападоги самбуса трубочка трубочка қати курини чӣ дорада начинка ҳам хеле чизакода ҳол мебинем ки чӣ мешавад то хамира расидан шакр расиданам не қак дрожаш дохтум қаймоқ дохтум дута тухм дохтум тамом намак я берун буромадам баъди борон нигоҳ кунай на гулакои ма ядам кушода мешава ядам пӯшида мешава ва динам ай гулоро ҳеҷ ҷо набурдам дар дури сангоан сангоиро ҷудо кадан дар курай ва инаи гулчӯрам чӯҳо и гулчӯро тамошобино да пичоқа қишдаҳаму германия да магазини еврошоп янамуд гул метофтам ва хубаму чайни садбарга қат шуд намхеле ман қакам и қаки ай ҳама ҳамиё маҳқулум будан ҳамаш нагирифтне ки агар хато накунам я 20 пачка оварда будам 20 пачка 4 туши 1 евро буд еврошопда ҳамада тақсим кардам хунда 3-4 дона акш монда буд ай баъди борон ҳаво тоза шуда иҷа одамо қилбозӣ меомадиям бозӣ мехезам 5-10 минут хамирам дам гиран ай гулоам гулои хушрӯ гулои мо ҳамаш буш куфа майнам се хамира баридам акра медонам ки майра чӣ хеле самоса мекарда бошам бине ки ба и чӣ шид ана хеле шитяноли дар коғаз монда бошад ин коғазои мо ку масалан дар дигар ҷо коғаз монда ҳечи дигар намемонӣ ку намечаспа ин коғазои ашанда мечаспа то руғана кунӣ коғаз чӣ намешавад ай коғаз хушрӯ ҷудо мешавад бине ки ма недошта боша ин мамнун медонам бош чикар хаёл мебинем ки чӣ мешавад инак ма чӣ кардам боз дальшеша мебинем чӣ мешавад короче пирамидоро макардам бои хелиёра макардам боз мебинем ки ё пазан чӣ мешаванд ин пирамидоҳо инои ман хеле самосаи пирамидаш мо дар ягон ҷо диднистем ина салом алейкум дӯстони азиз 24 май 24 март саҳар қати равшан попӯши исфандиёро пӯшида қати задаш дар ҳавли футбол ҷое ки бояд одамо побел кунанд даҷа ягон помидор ягон чи шинонем меғалта ба украсовкиёи равшан саҳар қати бо дилафрӯзи ятон шоколад додая мира тамошобини азиз мо ана шаҳр рафтесем ма барои реклама гӯшворуро як бор да бирӯз ҳамин комплекта қатинаи цепчика пӯшидам ки видео кунам барои шумо ношини наге боинем як бор ози ма
خیلی سرعت میگیریم که مدنیشون تیم تمام نوشنی با نگویر نچالش نگوشورش همین خیلی کامپلکس دتای این تپسیکا موشه یکم پریز مونه نه این گوشورش یکم برای ویدیو گرفتم فکر کنم کسی ویدیو بکنم تماشا بینم خیلی رامونالی سرفتستم میگه اپاس نستر شد گفت ما برامده که راست میبرنه اصلا ای پیش نبرنه تماشا بینم رفتیم دیل افروزه نخونه بیش موندیم بعد و دکور دیگرم بود کردیم انا اومدیم رامونالی گفتم جمع درم چوردونه ساموسا میگیریم از خونه چیزی هسته درم دادیم گفتیم چیکار طرف کالخوز روسیه با ما راست خودم میفرورم من میرم خونه ای روزی که بنزین قیمت دیگه من پیاده گشته استم و دیدستی پیاده گشته استم من خونه میرم هوا این روز به حد زوره این روز بارون باید نشود 27 درجه گرم شود من خونه میرم رامونالی خیلی کار میکنه بود دوم ویدیو خیلی میبینه که چی کار باری زندگی قطعی ما مشغول میشویم این درختی اولوچه باشه گلوش ریخته بعد او رفته است تماشا بینم بینن شیرین گل کرده اما که دیگه داد کنیم ولی خسر نشکفتیم که ما که دیگه داد کنیم انا بعد شیرین میچینیم همجا میگذاری بوی شیرین میکنه تماشا بینه چی کنم جنایت صادر کردیم نمیدونم کی نمیدونم چه کت نغزای نمیبرومدی بیرون نگاه کنی گلا شکستیم برگوشو بو برزم این خوشه چین دیان خودش داشت نمیتوه که در جا پرتف جانشه در خونه ما خالدن بسیار نیست چه بینتین گل در کور نداره ایچه در skor kada stapdan faromaz iglame donavu daler durash masha tamam دیگه ایگلا کی میکنه خط تحقیقات دیگه میبریم و میفهمیم که گلا کی کن چی میگوی نه خوردش نه میخورد او چند روز میخوردش ای هم گرفتم اومدم اینجا منتش کنی لسنیتsa اومدم نی اینجا اومده قارت کرده ایستوده چی میخواسته بکنم اینجا اگه تو خوردنی نیست اومده خوردنش اینتریسه با آدمی در کجا جمع شد این باید همجا برای بست بی آدم زندگی نداره برای خلاف بخواه زندگی تا پیش بر نه باید قطعی آدمو بشتر باید خوی بهار شید